барномаи шоми рӯз аз радиои имрӯз. идома дорад дӯстони азиз, барномаи шоми рӯз рӯи мавҷи 107.4 FM дар бахши меҳмон. бахши меҳмон бор дигар ёдрас мешавем. меҳмони барномаи навбатии мо Шон МС шуморо хушомадед мегӯем ба студияи марказии радиои имрӯз. ва чуноне ки шумо ба ман гуфтед, savol дидед ки аз чӣ метарсед шумо. ман ҳамин суолакам ба шумо дидам ки аз чӣ метарсед. ман гуфтам агар ҳамин савол шав ба ҷавобтон метун. савол ҳаме ки айни ҳол дар 12 этаж аз заминҷунбӣ ман метарсам. хуб, акнун дӯстони азиз, имкон дорем зангҳои телефониро низ қабул бикунем. 11:00. Салом. алло. хуб, инҷо имкон дорем тариқи паёмак суолҳоро ба саматон бирасонем. як нафар гуфтааст ки салом акай Наврӯз, ман мухлиси шумо ва акай Шаҳбозияни Шон МС. мехостам аз ин бародар ки оё метавонад ки фалак сарояд, агар не як репи ошиқӣ бошад сарояд бисёр хуб мешавад. фалак сароида наметавонам ака. хуб реп метавонам. хуб хонам мешунавем. марҳамат. суруди охиронгӣ ма ки бисёри мухлисон да писанд гарди репи ошиқӣ умра мехонам ки ишқи ма ёд кардан маззаи лабта, ишқи ма ёди бӯи мӯи зарта, ишқи ма химори чашми ҷодигарта, ишқи ма кофтани ту байни иха халқда э бераҳми барқ аз корбади ҳар қарик. ма айдим куплетса кардам. якумш бурема ишқи ма як эҳсоси батану дар кор ба ма азоб, ишқи ма ёди ту да танҳоӣ да ту варзоб, ишқи ма да ту арзон, ишқи ма дасти ларзон ки шабрӯи варақ медава то шунидани аз он, ишқи ма да ту гузашта ранги як картаи бита, ишқи ма як чизи зиёдӣ да зиндагита, ишқи ма просто гапай да ту ҳиссиёт не дарди, ишқи мара худо камша набини зиёд не як бор ай хобхези ба дард биқапи сарта барои гумшидани пахмелай сар бизани сата бата мефаҳми мара ки чӣ ба и вақт мастам деҳқон нестам не ки доюм белай да дастам. мешавад. хуб, акнун имкон дорем бозам суолҳои дигарро ба саматон бирасонем. як саволи дигар гуфтааст бародар, аввалин дӯстдухтари худро то ҳол дӯст медорад ё фаромӯш кардааст? сабаби репсароияш ҳамон дӯстдухтараш аст? сабаби репасар кардани ман рости гап хело эфир барнома ода мегане мо ай завқ доштем, ай хурдӣ рости май бахили масар кардам. хуб, аз бахили аз ки? ҳамсинфам ки вуд реп мехондан дар мактаб ҳама ина ё хеб нишоншон медод, баъд мефтам ё метавонан мане чима мара нишон наметан. бале. хуб, занги дигар аст инҷо. салом алейкум. салом алейкум. алейкум салом. номатон чи аст? акай Наврӯз ба мадумади шумо бахайру. саломат бошед. ман Ниёз Маҳмад аз шаҳри Сура. саломат бошед. ман меҳмони шуморо ба ин барнома хушомадед мегӯям. акай Шаҳбозия. ва ба ӯ суол дорам ки ҳозир масалан дар оянда чӣ нақшаҳо дорам ва ба наздикӣ мисол консерт ё ки албоми нав консерт гузарам донастам ва хоҳиш дорам ки репи насибаро як бор мехонам зинда. хуб, ташаккури зиёд. ба ҳамон суолҳо фикр кунам посух бигӯем. хуб аст. нақшаҳо дар оянда ҳози нақшаи асосӣ якми нақша ҳаме ки ҳозираш оянда да зинда мондан. хуб, зинда ки монди баъд бо дигар нақша ин нақшаи зинда мондана худатон мекашида? нақшаи асос эҳтиёт намеёд мегам ку. бале. борам ха эҳтиёт мекунем ки зинда монем. асос ҳаме 6126 гуфтааст ки суоли ман ба меҳмони шумо бо кадом репсароён ҳамкорӣ доред? ҳамин ман фикр мекунам ки ягон репсаро бо ягон таи дигараш агар ҳамин рӯбарӯ ҳам ки салом кунад, фикр мекунам ки хеле ҳамкорӣ ҷиддӣ надорам, барои он ки байни репсароён як рақобат аст. ман фикр мекунам не бад ҳами хел бад не ки ҳози гуфтасам ки ҳисоба ки ютуб ромаге ҳама да худ а ютуб меван ютуб даромад а ютуб меван ба ҳамин хотир реперо ба якдигар чиқа бум дӯст шидагиянд. рақобат хела кам шид, барои ки ишқатиш рафта омад, ишқатиш видео, ишқатиш як суруди реп мехонам мисол ҳама мисуметаку. бале. алакай мо қати хела реперо ҳамкорӣ дорем, мисол марио қати бисёр ҳамкорӣ дорем, дазл қати ҳамкорӣ дорем. ҳастан бачаҳо. хуб, 5514 гуфтааст ки салом бародарам Наврӯзҷон, и бародар Шон МС мега мактабро то синфи 9 хондам, лекин аз ина ҳамин гуна репе ки нав пахш кардед ин гуна наметобад, зеро ки аз тамоми соҳаҳо
аз камбудиҳои онҳо бохабар аст ку аз ҷумла аз сиёсат ё ягон кас ё ин ман хуб суолашон ҳамин аст ки масалан дигар мавзӯъро низ хуб ин як чизе аст ки навишта мекунанд пешакӣ омода мешаванд ва баъдан фикр мекунанд ки месарояд ҳамин тавр не бале ира менависем мехонем. акнун ман як суоли дигар шумо гуфтед ки ман то синфи 9 таҳсил кардам баъд аз синфи 9 яъне аз мактаб шуморо хориҷ кардана бале дуруст хуб кадом донишгоҳе ки донишкада аз синфи 9 қабул мекунад шумо гуфтед ки ман дар курси чандум мехонам училиш ма баъди синфи омӯзишгоҳи 66 хондам училиш яъне яъне кадом як коллеҷ аст ну қариб коллеҷ ҳозир коллеҷ чидаги аз он пастар бале бале ПТО буд сантехник хондагӣ ПТО саломат бошед ташаккури зиёд хуб имкон дорем бозам занги дигарро бишунавем алло алло салом алейкум акай наврӯз мо нав бо шумо тамос гирифта будем хоб гулноза ҳастам хоб хоҳиши маро чаро иҷро накардам кадом хоҳишатон ӯ репа гуфт ман репа намедонам охи даёдам нест репа надонад ман хонам саломат бошед ташаккури зиёд ва имкон дорем дӯстони азиз дигар занҳо танҳо солҳо 44 645 32 ёдрас мешавад метавонед солҳои худро ба рақами 918 77 99 36 ё ин ки сомонаи иҷтимоии мо фейсбук ва инстаграм навишта мекунед наврӯзи файзалӣ баъдан дархости худро ба он ҷо равона мекунед 26 39 салом алейкум салом алейкум акай наврӯз шумо бахайр саломат бошед акаҷон ман меҳмони шуморо як савол дорам ки чанд бор хориҷа сафар кардааст бале саломат бошед ташаккур маъриш раҳмат и афҳам ягон турагентство бошад хоб хориҷа мо фақат питер рафтагим тамом барои чӣ чӣ барои чӣ не масалан барои кор рафтед ё ки барои консерт мондан рафтед ин бисёр нафаро ба дигар мақсадам мераванд ман бароям қаб пирсидам На. шумо чиша дар назар доред баро ки шумо ҳар саволтон соя дора ҳар як гаптон ба мехотир пирсидам чӣ гуфтаним питер мо ба давбат як капроса истироҳат рафтем хоб танҳо Хоб. ин толка танҳо мешавад хоб айс пас ман ростӣ метавонам акай наврӯз дар шумо шогирд бистам забон саломат бошед хоб нафари дигар аст дар хати алло алло ассалому алейкум салом алейкум хуршеда ҳастам аз шаҳри Исор саломат бошед шонро хушомадед мегӯям ба студияи радио имрӯз хоб як савол доштам марамат вақте ки чун гуфтанд ки аз бахилӣ ба саҳна баромадан дар зеҳни ман ин савол омад ки агар нафаре ба ту бигӯяд шон ки ту наметавонӣ биё худатро ғам наде худатро шарманда накун дигар дар саҳна набаро дар ҳамин ҳолат шон ба чӣ ҳолат дучор меояд бале саломат бошед беҳтарин суол буд саломат бошед хоб рости гап нами хоҳари азизам ман гуфтаем ки агар рози шуморо мегуфтанд ки занг назасе равно телефони тара радио намевардора ки шумо занг мезаден ман хе гапомарам чанд бор гуфтагиям ки ту намеша репа парту ту обрӯи репероро мерезонӣ исусе хеле гапо бисёр гуфтагиям ки чӣ меша ичи ин ҳамон мухлисони ҳамон дигар реперо ҳастанд не и баръакс як мотиватсия меган як ҳиссиёт мета ки ҳаракат кунӣ бисёртар кор кунӣ фаъолтар бошӣ бале хуб кадом репатон шуморо машҳур кардам чун масалан шон мс як алай хеле репо чӣ хеле кун бисёр буд хеле репое ки машҳур кардаган яъне аввалаш кадом буд ами якумаш якумин репе ки ман сабт кардагам духтарак ҷумон буд ки аямон репава ки мара мешинохтанд аз ҳамон реп шуморо мешинохтанда саломат бошед хуб инҷо аст алло алло салом алейкум омади шом бахайр боша саломат бошед ма ёвон бародар забондонӣ ҷаҳондонӣ чанд забон дар ҳамин рет хонда метавонад саломат баъд як рет бошад ки ба масли модар бале барои модарон мебахшум ина саломат бошед ташаккури зиёд ин бародар аз ноҳияи ёвон тамос гирифтанд хуб саломат бошед ака рости гап реп як реп дар 4 забон истифода бурдагӣ будам не ки худам як забонам медонам тамом реп дар васфи модаро бисёр хондагием махсус дар бораи модар масалан метавонед якашро 4 мисра занзома кунед дар бораи модарам вақту ака ман репома зиёд намедонам агар не ҳаст дар бораи модар бисёр аст лекин намедонед бале хуб масалан агар рафту ба шумо пешниҳод бикунанд ки бигӯянд ки шон мс шумо намон вақте консерт мемонед бо овози зинда бошад чӣ кор мекунед дар ин ҳолат менависам репома мехонам
навишта мекунед менависед ё ки меябур гӯш кунед яда мея ба дар хотиратон меояд. хуб беҳтарин ин лаҳза дӯстони азиз бозам имкон дорем ки зангҳои дигарро бишнавем. салому алайкум 8420. алло салому алайкум. алайкум салом. ман баркай шабуд як савол доре. хуб касе аз ханида иста ба прикол дорам сиҷо боша гӯш дорем. хуб алло саволат хуб саволатон чӣ аст мешунавем. марҳамат. хуб як суолро аз нав такрор бикунед. мехостед аз абу абдулло кудаки чор мисра шерхона. саломат бошед. ташаккур. хуб бале. хуб абу абдулло рудаки ту шери давра чиё медонистам. биёед ман шуморо кӯмак кунам аз қаъри гилисия то авҷи зуҳар. афали рудаки гуфтам ин кӯмак сино будем аст. мазоқ буд акай навз кафидем не як ман медонам фикр кардам ки шумо намедонед. не ман мехонам китоби шоира бисёр метонам. хуб аз рудаки медонед ки кай таваллуд шудааст кадом сол 858 кай вафот кардааст 941 47. 47 бахшиш ман шуморо ҳозир ба забони тоҷикӣ хӯндам ки ман раи мактаб ҳастим финии хориҷ кардам биём суоли мактабӣ натин. хуб акнун имкон дорем бозам занги дигарро бишнавем. алло салому алайкум. баландтар суҳбат кунед. хуб хуб برادر عزیز همین نقدین همین رزخوندی شاید که تحت دل نیست нафаҳмидам суол та бор дигар дударҷон такрор кунед. همین همین چی تحت دل چی دوست میدن همین خوندن یکی نه оза аз таҳти дил агар дӯст надорад мехонад амин аз таҳти дил дӯст медоред шумо реп сароиро. хай ма да як репм гуфтагим ки даврае набуд шанс не ки ҳаракат буд паноҳӣ да таги таксарӣ ручка варақ буд яне ки ман раххонагиё иҷоза дам не ки ман паноҳӣ менавистам мехондам ба кадом хотир ба хотир як хеле ҳам бигем ки як чизи ҷолиб аст ҳоло мегӯям шояд шумо бовар накунед. шумо дар зиёде аз репҳоятон 12 зиёд истифода мешуд. ин калимаи 12 зиёд истифода мешуд ва имрӯз низ шумо дар 12 ошона нишастед. ҳоло хуб акнун мехоҳем ки ҳамин 12 ошонаро низ тариқи реп намедонам ягон месохтед ё ин ки мебофтед ё шумо. ҳали шакар дар сарам фикр зад и буд дар моҳи май ки давраи пешшоиро мегирифтан ҷоми май во дар ҷошона дили худ мекардан эҷод шероера ки ягонташа намедонистан аз ёд манам баъзан вақт эҷод мекунам ба шоҳона яъне айни ҳол шиштагӣ дар 12 ошона рӯпарӯтон дар радиои имрӯз шонемсӣ ҳузур дора қатъия кай наврӯз салом алейк касое ки гӯш кардестен моро дара агар торик шида боша ай боло рӯшании ма барое ки мо надидестем дар берун атмосфера чӣ хеле рӯшан ё ки дурун фақат микрофону камера ҳузур дора дар пешмон якчанд мухлис маҷбурӣ қатъимон овардем ки саволмон танайдурӣ саломат бошед. хуб беҳтарин марҳамат якчанд лаҳза ровии барномаи шоми рӯз шавед. ма барнома бале ман меҳмони шумо. шумо меҳмони ман. бале салом шув яматон бахайр бародароне ки яъне ки шунавандагони радиои имрӯз дар меҳмонии мо акай наврӯз ҳузур доранд. саломат бошед қабул саломат бошед. марҳамат имрӯз акай наврӯз ҳузур доранд. бале шунавандагони азиз шумо мешунавед ки имрӯз рови шаҳбози шарифзод аст ва дар ҳузури мо МС наврӯз ҳузур доранд. яъне ки ин касро как репер ба шумо шинос мекунем ва гуфтанем ки акай наврӯз метавонед ягон 4 мисра реп бихонед. бале ту намедонӣ ки дили басе ака беҳад суруди хуб буд бари шумо шунавандагони азиз. рости гап баъд ягон вақти дигар мазмунша ягон ҷои дигар хитона интернет скачат кунед гӯш кунед барое ки ма тоқати гӯш кардани ин суруда надорам. саломат бошед ташаккур барое ки худатон намедонед. бале акнун мехостем бо забони англисӣ 4 мисра реп сароед. акнун ана суол аз тарафи ман. бале марҳамат. акай наврӯз рости гап ма ами то камтарак калон шида камтарак ба ақл шидан ма ами хава хиёл мекунам ки гирг ба урусӣ нупагадӣ меша. хуб шумо худтон фикр ки ма англисиро як ҷо метавонам дар ҳолате ки гирга нупагадӣ бигум ба урусӣ. хуб бо забони русӣ. ба забони русӣ ма аксенте дорам ки ами чиқе бигум репхонии шумо ранги русӣ гапзанӣ ма. шумо масалан бисёр дар калимаҳоятон масалан забони русиро истифода мекунед. бале масалан калимаи
Только, типа, да. ё просто калимаи осона. Бале, осона. Акнун метавонед ҳоло як 4 мисра реп бо забони русӣ наметавонед? Не. Шумо то ҳол бо ягон забон реп насароидед? Ман хондагим дига забонорам, ай рӯи интернет перевод кардагим, серамно ман аксент дорам. Худатон медонед чӣ мегӯед дар ҳамон забон бар? Не, баъд яде кас гуфтакам ки чӣ гуфтакам намедонам, рост мегӯям, дурӯғ мегӯям. Хоб, чӣ гуфтанд? гуфтам бародари хеле гап нагӯ дига дар нисбати худат. Ман хеле кам нисбати маъшуқам гуфтаистам. бале, саломат бошед. Хуб, дӯстони азиз, мешунавем як суруд, ҳам суруд бигӯем, ҳам реп, ки Фирӯза Ҳафизова ҳамроҳи шон МС Сароидан ва дубора бармегардем ба студия, суҳбатро идома медиҳем. Аз мавҷи мо дур набошед, рафтем.